Салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. Видеои мо сар мешавад ай пеши молу ҳол, ай пеши анами бузичо. Омадам шир додум шонаи бузичоамда. Хай бузичоа мо буза меқапем, амора ай аму шир мехӯрану и барачора нав гирифтем. 4 та барача гирифтем, миёда ба бутулка шир метем. У бузичомон боша, айваму буз бигем мехӯрам шир ай холашон. Ҳамихе бозӣ доран хушрӯа ки амҷа қашишта тамошошон кардам. Ё дар оғол маҳкамай, барое ки кати ӯ буз сартем шуна, буза намемонанд ки алаф бихӯра. Ами ғам метиянша, барои ами бузичора маҳкам мекунему бузо ҳамаш чаро меран. Ози ӯ бузо чаро рафтагиану ман ёра сар додам, гуфтам камтар ами берунда гардан. Бегаҳ шидестай то ӯ бузо омадана гуфтам берунда ягон чи бихӯран. Хеле бозӣ кардан. Инаи бузичора гӯшлақа ном кардан. Агар ами биёӣ я меҳрубонӣ я чиай накунӣ, катиш як гап назанӣ, бозӣ накунӣ, рӯз наметията. Ай худишта гӯшош калон. Яке кӯдакҳо раванд пеши ҳамии бузичо, ҳамӣ меояд то пушти дари майдона меояд. Инаи барачорам бировардам рӯи алафсавза, гуфтам камтар бестам бо ҳавои тоза, ай оғол, оғолоям хай тозаҳай. Наместанда берун, медаванд пеши даҳани дари оғолои майдаҳакан, ақл надоранд. Офтобам гарм накардеста, як-ду рӯз шид. Якним ҳафта боре чӣ қадар офтобу гарм буд, ҳозир боша ҳами хел хунукай, меги ягон тарафда. Шаб шидеста дӯстони азиз, ҳамин вақт дар рӯбаҳ меояда, я мурғ дорем, худ я намҷо мея. Раҳи рӯбаҳ ана ай ҳамис меоя. Инаи чашм ким куҷодай? И аҷалаш расидай. Бинед куҷо омадай. Аҷал расид боша, шав бес ҳамиҷа. Ай ҳар тараф айро ки медаванд меянд. Алаф бихӯрена. Бозии уша бинед. Бо ӯ калонтар ай. Я моҳ пеш айёяй. Бо ёра мезанад. Ҷанг мешанд. Очошон ҳами қафайрод кадестан, намеоянд, намедонам кадом тараф рафтагианд. Шом шидеста гуфтам якбора вай кунем. Бузичоҳо шир бихӯрану баъд бо вай меранд. Абрана чаро меранд моло. Бегаҳ ки меша камтар ними шав меша, паша камтара кайда. Баъд мебироянд бо чаро мекунанд. Инҷа об хӯрдестан, бо ташна шидан, хеле бозӣ карданд. Хушрӯаке бозӣ мекунам ки. Бозишон гирифта. Дӯстони азиз, нагӯем ки фақат бузичиҳотона нишон метиҳем. Бисёриҳо менависанд ки мақсад ами бузичиҳотона нишон тиҳем, кӯдакҳои мо дар хона зиқ мешаванд, тамошо мекунанд. Рости худ ман меом пеши ҳамин бузичиҳо, чӣ хел фикр мекунам, асабам ором меша, мешинам ба бозӣ кардан, мегиранд то охира карда. Иҷа бузо омадан, ҳамин буза фарёд кардам, аввал омад. Ӯ бузичиҳо ҳар се якшаме шир хӯрдан. Бо ин бузичиҳои худашта шир додеста. Хай бисёри баъд наметем да, ӯ бузичиҳо ози майдачанд. Ҳами кам камак хӯранд тамом, барое ки бисёртар хӯранд бо шикамдард мешаванд. Борон борида буду, каме хушуме. Пол мегашт мечкоида ҷинамҷа. Тарафҳои район рафтастем, дӯстони азиз. Қафои ҳами документҳои духтарам. 23-24 мода мерем гуфтем, ама хел вай шид, отказ шид. Хай бо мерем гуфта вай кардем. Имрӯз шанбе, ай саати 9 кор мекардай, мо вақттарак биромадем. Хай очрат барвақттар гирем гуфта, ӯ дафъа рафта будем, бениҳоят очратш бисёр буд. Барои ҳамин вақттарак биромадем. Иҷа ма гап зада будам, дӯстони азиз, вақти монтаж кардам да мебинам ҳамахе овози музика баланд, авторский мекапа гуфта, баъд овозша киштиму ай болош монтаж кардам. Инам хе рафтаистем, дӯстони азиз, вақттарак равем гуфтум, ки ӯ дафъанги бора очрат настем. Мо омадем, расидем, ҳои саат 9 нашидай, дар шонои маҳкам, якум очрат истодем. Кати як апа мо рафта будем, мо дар иҷа очрат истодем, дар дигар ҷо бояд паспорти мараву метрискаи кӯдака серия копия кунанд. Шавҳарма гуфтем, ки хай шумо равен дар оҷа очрат истем, мо дар иҷа очрат местем, шитоби то обеда коромон вай буд шава, бихезем бирем хона. Афтоб гарми бад нашида. Ӯ дар оҷа истодану мо дар иҷа ми коридорда очрат гирифта шиштем. Бози ҳеҷ каям номада, як ду се нафар будану тамом. Ҳама коромона шидем, ҳама коғазҳои кӯдака ҷобаҷо кардем, дар учёт мондем. Дӯстони азиз, вай омадем бозор, шанбе бозор. Дони мурғ. Ё чанд рубл боша? Ё ундукана, ё ундукана, ё мурғой боша. Э, биё будине намегирем? Почём? Ёра бинед, дӯстони азиз. Инаи будино 100 рубли будай. Инҷа бозори калон, унай бинед. Тухми будино чанд сум боша? Тамоми намуди чӣ ҳаста ҳаминҷа. Биё вай бирем моҳӣ бигирем, ози тамом нашавад. Моҳигирӣ омаде. Ё шуи ҷон дорад. Итабаро ҷумидеста чӣ боша? Намедонам килош чанд сум боша, биё бинем. Инҷо асал. Вот они молнии там открывают, да? Андрей там стоял, Андрей. Резинчаи фасон буда, духтарам гирифтаним дар кор. Инҷа хай барои банкаву барои хона кухни. Не, ҷа чой будай, тоҷикои худмон савдо мекунам. Ина лалияи фасон. Тамоми намуди чой будай. Сухофрукти. Ну да. Оби анор. Ой, вообще, смотри, какие. Чӣ фасон, чормағзои фасон. Инам хеле ҳаст дар конюшни рости ман аҳамиятш наметунам. Гирифтӣ? Шумо чӣ мегиред, апа? Ҳамҷа ягон чӣ мегирӣ? Чанд қашид ман иҷа омадагӣ набудам, дӯстони азиз. Ҳами вақти зимистон буд, ягон вақт меомадам. Ай қафои анализсупорӣ, ай қафои даводави духтур. Рости бозорча то соати ҳами 12 мо иҷа фақат моҳигирӣ меомадем. Меомадем ки моҳӣ тамом шида, ҳама борроша ҷамъ кардастаем, хеле успед намекардем. Ҳамура коғазҳои кӯдака ҷобаҷо кардему гуфтем биё хайр равем ягон моҳия, ягон чия гирем, ягон мевагӣ. Омадем ҳаминҷа, ҳозир як тарбузи асалча гирифтем айнаминҷа. Килои тарбуз дар ҷа 60 рубл, дар магазини Победа 46 рубл бошам хел. Ё ки 36 рубл буд, ба хаёлам нест, ё 46 рубл ё 36 рубл. Мо ай шанбебозор биромадем, кӯдакмон ховай дар дуруни мошин. Ой насиб боша бо бозор медроем. Бароям кӯдака шир гирифтан дар кор, памперсу бо продукта ягон чи барои кӯдако. Апамона хонаш оварда мондем. Мурғобиёшона бинен чӣ хел хушрӯ ховай дар сояак, салқинак. Ман мурғобиро нағз мебинам, не ки территорияи мада намеша, ягон ҳақ ҳамсоя нестай. Вақти обед хӯрафтанӣ медрои, рӯбаҳ омада бурдан мегирад. Майдони калонай. Ин ҳами магазин меоранд вая сасикора ҳами магазин меоранд, мо ай ҳами магазин мегирем. Ин магазинро барои худшон заказ мекунанд, мақсад меоранд, морозильникошонда мемонанд. Барои худоку барои дигар чиё. Вақти шавҳарам пурсида, гуфта як коробка дорем. Гирифта, гуфта ки хай шумо шиносем, метием. Набоша худамда дар кора. Бо як коробка сасика гирифтем. Ҳар ҷо ҳар ҷоро кам кам съёмка кардам. Иҷа омадам ҷои ҳамин пасудоҳо бениҳоят қимата. Ҳар як омаданамда ман ёро тамошо мекунам, гоҳ съёмка мекунам, гоҳ не, беҳад қимата. Магазини Победа омадам, мерам ака чи дар коримо мегирему хона мерем. Хеле гаштем. Рядышта одам камай, ӯ тараф одам хел одам бисёр, бисёрш пеш тарозудам. Ман тез тез майдачайдома гирифтиму кӯдак дар дуруни мошин хоб. Омадестем хона, майдачайдомона гирифтем. Яду чи дар корӣ буд мада, амора дигем наёфтем. Бениҳоят очратш бисёр, сабзию чие ки арзонай тамом шидагӣ. Хона рафтестем ака бо то чанд қадам мо намеем район, то кормо нағалта. 20 рӯз дай, 15 рӯз дай, як моҳ дай, то кормо нағалта дига меем. Продуктамона аяшан мегирем хай. Ягон чимон ки тамом шид, бо ами магнити наздикиёмон рафта мегирем. Намехай дӯстони азиз, то охири навора бо мо бошед. Хона омадем, расидем, дӯстони азиз. Инами қачӣ гирифтем: сир гирифтем барои пицца, помидор, бодрин гирифтем, хай бояд сырок гирифтем, баъд не собун гирифтем, детский мыло, сгущённый молоко майдаош 47 рубл буда, калоно шасту чанд рубл. Ҳамаи гуфтем, биё, хай, калонтарш бигирем, бо кӯдако мехӯрам. Кӯдако мороженое заказ карда будам, бо инами мороженкои сатилча гирифтем. Горох гирифтуму кукуруз гирифтум, не ки сабзӣ нагирифтам. Ростӣ, барои салатам чиш ҳаста, фақат сабзиш неста. Хай, гуфтум, дар холодильник мемонам имрӯза, пагай бо продукта Ашан меорам. Қачиҳои даркоримона гирифтем, дӯстони азиз. Ҳандалача бошад, килош 100 рубл. То видеои оянда, Худованд нигаҳбонатон бошад, дӯстони азиз.